салом алайкум, хуш омадем ба канали Ройгон Авиа. Подписаться ва классои худтона дариқ надорен. Имрӯз беҳтарин хушхабара барои шумо мерасонам. арзоншавии билетҳои автобус аз Котельники ба хатсайри Хуҷанд, Регар, Душанбе. Автобусҳо ҳар ҳафта рӯзои сешанбе, ҷумъа аз автовокзали Котельники то Хуҷанда 5000 рубл, 5000 рубл ва то Регара 6000 рубл ва инчунин то Душанбера 7000 рубл. Нархоша эълон кардам, то ки шумо вақте ки мебиёед дар ҳақиқат пешакӣ нархҳоро бидонед ки чанд сумай. Хуҷанд рӯзи сешанбе 5000, Регар 6000 ва Душанбе расо рӯзи 15 число. Нафарое ки хоҳишманди автобусҳои Asian Express, рейси Asian Express рӯзи 15 число аз автовокзали Котельники то Душанбера прямой рейс автобусҳои давлатии Тоҷикистон хизматрасонӣ мекуна. Нархиш 7000 рубл то Душанбера. Бародарое ки бисёртар менависен ки багаж чанд кило гирифтан мумкин аст. 30 кило я сумка бесплатна ҳай бародарои азиз ва ручной фақат хурданӣ мегирем 5 кило. Дар бораи документҳо гап мезанам бародаро. Айни ҳол проверка зиёд ай. Дар документҳо мо ҷавоб намегем бародарои азиз. Ба ҳамин хотир ҳуҷҷатотонро соз кунен. Хитон чӣ хеле ки автобусҳоро дидестен. Аз автовокзали Котельники аз кассаи Ройгон Авиа на фақат шумо ба хатсайри Душанбе ёки Хуҷанд ёки Регар билет харидорӣ карда метавонем, балки Пенза, Волгоград, Черкес, Краснодар, Красноярск, Новосибирск ва дигар хатсайрон яъне мо метавонем ки шумо да билет нависем ва шумо аз Тоҷикистон вақте ки мебием ба автовокзал Котельникира аз автовокзал Котельники сафар кунен ба дигар шаҳрҳои Россия. Ва ногуфта намона бародарои азиз, зиёдаи 15 нафаре ки дар аэропорт Жуковский Севнимазори иштироф кардаган чекошона мемонам. Авиакомпанияи Урал рейса дар соати 2:30 парвозша мондагӣ буд ва нафарое ки соати 12 дар аэропорт шидан Севнимазори ҳар як кадомша иштироф кардан. кӯшиш кунен авиакассаҳо яъне дастгирӣ кунен нафарое ки бовар карда шумо харидории билет мекунанд. 5 кило ручной нависен ва 23 кило багаж. Дар билетҳо 10 кило ручной навистагай кадомое ки дар ҳақиқат габарит мегиранд Севнимазор штрафшон мекунанд ва бениҳоят российские авиакомпаниҳо именно мардуми тоҷика бисёртар штраф кардеста ба ҳар як баҳона ба ҳар як мушкиле ки мисол камтар намефаҳманд ба ҷое ки фаҳмондан штраф кардестан мардума. кӯшиш кунед нафарое ки дар ҳақиқат шумо буҷет дорен Somon Air харидорӣ кунем билети самолет ва шумо мебиёед дар автовокзали Котельники авиакассаи Ройгон Авиа ба нархи дастрас билетҳои самолетам барои шумо менависа то ки шумо беташвиш сафар кунед ба пеши падару модаротон, ба пеши зану фарзандотон. ва имрӯз рейсе ки аз Тоҷикистон омад раҳда видеоша мемонам тамошо мекунед чӣ хел аз Тоҷикистон мардума яъне то Хуҷанда ба маршрутка мебаранд ва инчунин ай Хуҷанд то Узбекистона мефурӯшанд, ай Узбекистон да Қазоқистон мефурӯшанд ва ай Қазоқистон мебиёнд Москва. эҳтиёт бошен. видеоро мемонам то охирша тамошо кунен. классои худтонро дариқ надорен. ҳамун нафарое ки шумо бовар карда ай Тоҷикистон харидорӣ билет карден. рости ширката намедонам кадом ширкат буд шумо да билет фурӯхт ва ба шумо ба мушкилиёт дучор шиден. аммо бародарое ки шумо пасредникӣ мекунен ёки автобусҳоро равон мекунен ай Тоҷикистон, эҳтироман хоҳиш мекунем ки фреб накунен, дурӯғ нагӯен ва мардума вақте ки через пересадка мекунен бифаҳмонен. кадомоеш ки хоҳишмандай мебиёя ай шумо рӯ намегардона харидорӣ мекуна вақте ки шумо мегӯем прямой рейсай ва мебиёрен дар Узбекистон мефурӯшен, ай Узбекистон дар Қазоқистон мефурӯшен ва ай Қазоқистон мебиёранд дар раҳо ба мушкилиёт дучор мешаванд. илтимос аз шумо эҳтироман хоҳиш мекунам ҳамин чизора яъне мо кӯшиш кардастем рӯз то рӯз ки бартараф бигардонем ва мардум озод сафар кунанд ба рейсҳои прямой. яъне аз Тоҷикистон бениҳоят ширкатҳои хуб аст Asian Express, Хуҷанд Транссервис. ба мушкилиҳо мардума дучор накунем. видеоро мемонам классои худтонро дариқ надорен. комментариҳои хубтонро интизорем. иншалло боварӣ дорам ки дастгирӣ мекунен. авиакассаи Ройгон Авиа қарор дорад дар автовокзали Котельники. чӣ хеле ки автобусҳоро мебинед айни ҳол ман қарор дорам дар автовокзали Котельники инчунин дар авиакассаи Ройгон Авиа ай Тоҷикистон.
ҷамъ мекунанд тоҷикоиро мебуроранд дар Ӯзбекистон мефурӯшанд, аз Ӯзбекистон дар Қазоқистон мефурӯшанд. Мардум ба азобу машаққат гирифтор аз сабабе ки билети самолёт нарх ба боло рафтагай. И бародаро аз Тоҷикистон омадагианд, гуфтагианд ёда ки прямои рейсай овардагӣ дар Ӯзбекистон фурӯхтагианд, аз Ӯзбекистон дар Қазоқистон, автобуси Қазоқистон. Салом алейкум бародаро, аз Тоҷикистон омадед? Номи чист бародарҷон? Караматло. Караматло, аз куҷои Тоҷикистон шиштед? Ай ноҳияти Эмрумалӣ. Шумо дар ки билет фурӯхт? Билет ҳамо через бригадир омадем, ай Ленинобод 900 сомонӣ билета гирифт. 900 сомон билета сардорӣ кардед, а? Ки ҳами ай Ленинобод прямои автобус мебарад. Прямои рейс то Прямои рейс то Котельники Москваро. Москваро. Ки холча нашид, короче. Шумо прямои омаден ё ки? Прямои омаги нестем бародар. Мо через Ӯзбекистон маршрутка ба маршрутка охир омада ай Қазоқистон ҳами автобус савор шудем. Чанд суми дигар раҳ додед? Ягон судаги нестем. То есть ҳамон ҳамон нархи ҳамон 900 мегирифт. Аги ҳамон нархи. ҳамон фақат через посадка через омад. посадка. Хай азоб мекашад ку. Яки вай гуфтаги ки чӣ хел дагвар дигар хел гуфт ки ай Ленинобод прямой мерин, хел қабул нашид, холча нашид. Хел қабул накард. Не. Шуморо прямой рейс гуфтан, яъне шумо фақат через пересадка омадед. Ягон суми зиёдтӣ раъда надодед. Фақат через пересадка. Чанд суткада омадед? 3 суткада овардан расондантон дар котельника. Дигар ягон шикояти зиёдтӣ нест? Надорем, акам мардад нест ваъда кард гуфт мисол ай граница Ӯзбекистон мезгаронум, мақсад автобус савор мекунам, ин корша накард. Омад раъда фур омад. Фақат ҳамира бартараф бигардонанд ва прямои рейси Тоҷикистон шавад. Аки илтимос дорем ки чизе ки ваъда кунам, ҳамун гапе ки мисол гуфтам марда гуфт, ҳам гап беста гуфтӣ. Не ин ки мисол халқ азоб кута. Айҷа савор меша, айҷа савор меша, так мефаҳмидам ба самолёт ҳам миёд, ба поезд ҳам миёд. Вақте ки через пересадка бародарои азиз, мардума саргардон накунед. Мардум одамай ранги шумо вақте ки сума мегирен гап занед через пересадка кадомешда ки маҳқулай мебиёяд худаш. Фақат чӣ дар кор дуруғ. Як ҷода во мехӯрен, хитон шаҳр медорем. Ҳамин бародарон омадан расидан соқу саломат, худо нигаҳбоншон боша. Но фақат як чия мехоҳам бартараф бигардонем ки дуруғ накунед. Вақте ки через пересадка ҳаста гап занед ки не маршрутка мебарад Ӯзбекистон, ай Ӯзбекистон мешини аз даҳами сум ба Қазоқистон, ай Қазоқистон автобуса мешини ба Москвара. Автобус дар вокзалам нафуровард чун овардай дар рӯпарӯи метро мумкин нестай ва айни ҳол мардум ин раҳ да истодагианд дохили вокзал да не. Ҳамаи мардум ай Тоҷикистон омадагай ва боварӣ дорум ки ин хатогитонро бартараф мекунем то ки мардум боварӣ карда ба ширкатҳои шумо сафар кунанд.